Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни ҳол қарор дорем дар военни городок дӯстони гиромӣ. Марҳамат, аз ин тараф военни городоку Гипразем мешавад ва хона имрӯзаамон дар деҳаи Шайнак ҷойгир аст. Аз ҳамин ҷо тақрибан 5 километр дуртар мебошад. Ина марҳамат дӯстони азиз, дар деҳаи Шайнак қарор дорем. Хонаи имрӯзаамон хонаи 699 мебошад. ҷамоати деҳотии Чимтепада ҷойгир аст. ноҳияи Рудакӣ мебошад. Ина марҳамат, якбора хонаи фурӯшӣ, рақамҳои соҳиби хона. ду этажа ҳавлӣ мебошад, 4 сотиқ замин ва 5 дар хона. Боз дута коридори калон дорад, хол бигем мешавад. Документошам 100%. Марҳамат, аз ин тараф ҳамон ҳоҷатхона ва худи хонаи фурӯшӣ. Кухни ва аз ин тараф боз ду дар хонаи дигар ва ҳоҷатхонаву ҳамом. Ина дӯстони гиромӣ, на ин коридори калон дорад, хол бигем мешавад ё ин ки ҳамчун як ҳуҷраи истиқоматиам қабул кунем мешавад. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳамом ва ҳоҷатхона. марҳамат мегузарем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинен, хонаҳо ремонт кардагӣ тайёра. Мегузарем ба дуюм ҳуҷра. хона ҷойгир аст дар деҳаи Шайнак, дуюм кӯча, дуюм хона ва ду раҳ дорад. Якум раҳша дар аввали навор нишон додем через военни городок. Дуюм раҳш бошад через Чортуд мебошад, 4 километр то хоная аз Чортуд. ҳамом ва ин ҷо бошад ҳоҷатхона. чӣ хеле ки диден, ҳавли ду ҳоҷатхонаву ду ҳамом дорад, ҳамаашон алоҳида. кухни мебошад дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%, ҳамаш қоидавӣ, барқ ва обшам доимӣ мебошад. дар ин ҷо боз махсус ҷо кардагиам. дар якум ошона кухни, ду дар хона ва ҳоҷатхонаву ҳамом. акнун мегузорем ба дуюм ошона. дар дуюм ошона бошад боз 3 ҳуҷраи дигар. детски ва аз ин тараф мегузарем ба ду дар хонаи дигар. марҳамат, аз детски яъне ҳуҷраи кӯдакона сар мекунем. ҷо бошад дуюм коридори калон яъне хол ва ранги якум ошона дута трезаи калон дорад. чорум ҳуҷра ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона 450 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран 919 83 32 32, WhatsApp, имо доранд. ва дӯстони азиз, бо мошин ва хона яъне квартира қатӣ дар шаҳри Душанбе алиш мешавад, болои сум дода шавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг зада маслиҳат кунед. мо боша навора давом метем. дар беруни ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинен, агарод ҳаст ва боз качайкаи обам ҳаст. ин ҷо ҳоҷатхона ва ин ҷо бошад ҳамом.
бари дом мебошад. ва дар охир қафои дом. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 4 сотих замин, 5 дар хона, 2 та коридори калон яъне хол дорад. ҳуҷҷатош 100%, барқ ва об доимӣ. нархаш 450 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад. бо мошин ва хона алиш мешавад, болои сун дошавад. ҷойгир аст дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати деҳотии Чимтепа, деҳаи Шайнак. хонаи рақами 699. рақамҳои соҳибаждаро экран 919 83 32 32 ватсап имо доранд. аз номи канали Dom TJ гап занен, хона маслиҳат мешавад. ба ҳамин навор монабуд мекунем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.